мунтахабҳои футболи зери 19 солаи Тоҷикистон Ӯзбекистон бозии рафиқонаи худро дар варзишгоҳи 20-солагии Истиқлолияти давлатии шаҳри Хуҷанд вилояти Суғд баргузор намуданд. Ҳарду ҷониб аз ибтидо барои расидан ба ҳадафи ниҳоии худ, ки ба даст овардани ғалаба дар ин дидори рафиқона буд, талош варзиданд. Шогирдони Мубин Эргашев бо як омодагии хуб ба майдон ворид шуданд ва дар пайти аввали дидор якчанд имкониятҳои мусоиди голзаниро низ ташкил намуданд, аммо вазъиятҳои ба амаловардаро самаранок истифода бурда натавонистанд. қисмати аввали бозӣ бидуни задани гол ба анҷом расид. баъд аз танаффус ҳарчанд футболбозони ҷавони мо бартарӣ доштанд, аммо ҳамсолонашон аз фориғболии қисмати муҳофизати рақиб истифода бурда ба задани як гол даст ёфтанд. дар дақиқаи 53-ми вохӯрӣ партоф аз канори майдонро футболбози мунтахаби 19-солаи Ӯзбекистон Улуғбек Ҳошимов тавассути зарбаи сар ба гол табдил дода тими миллии кишварашро ба пеш баровард. дар ҷавоб ба ин гол футболбозони мунтахаби 19-солаи кишвари мо низ ба задани гол даст ёфтанд, аммо доварон бо иллати нобозии онро ба инобат нагирифтанд. ҳамин тавр рақобати рафиқонаи дастаҳои футболи то 19-солаи Тоҷикистон ва Ӯзбекистон 0-1 ба суди меҳмонон ба анҷом расид.